نسبت مرد 27 ساله ساکن شهر خوجند که پیش با ماده 247 قسم 3 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان صادر شده است، از طرف کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی امین شهر پرونده جنایتی با ماده 247 قسم 3 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان با گمان صادر نمودن جنایت قلابی آغاز کرده شده است. نامبرده 22 ینور سال 2022 با روی فریب به باوری مرد 52 ساله ساکن شهر خوجند در آمده از او автомашин тамғаи хонда SR-ро ба маблағи 105,000 сомонӣ нархгузорӣ карда гирифта 44,000 сомониашро дода боқӣ монда 61,000 сомониро то ҳол барнагардонидааст. инчунин ҳангоми гузаронидани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилияи 2 ноҳияи Фирдавсӣ зани 31-солаи сокини пойтахт ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти қалобӣ дастгир карда шуд. номбарда соли 2018 бо роҳи фиреб ба боварии зани 52 солаи сокини шаҳри Душанбе даромада аз ӯ ҷавоҳироти гуногуни тиллоиро ба маблағи 34,290,000 доллари амрикоӣ гирифта то ҳол маблағашро барнагардонидааст. оид ба ин ҳодиса тафтишот идома дорад. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохила дар ноҳияи Ашт бо аризаи марди 60 солаи сокини ноҳияи мазкур муроҷиат намудааст ки 11 декабри соли 2021 шахсони номаълум бо роҳи пинҳонӣ ба хонаи истиқоматиаш даромада аз он ҷо 3 адад таҷҳизоти барқӣ ва 4 халта меваи зардолуро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. зарари расонидашуда 6,000 сомониро ташкил медиҳад. ҳангоми гузаронидани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия ноболиғони 16 ва 17 солаи сокини ноҳияи зикригардида ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир карда шуданд. ҳамзамон ба шӯъбаи вазорати корҳои дохила дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо аризаи марди 59 солаи сокини ҳамин ноҳия муроҷиат намудааст ки аввалҳои моҳи январи соли 2022 шахсони номаълум бо роҳи пинҳонӣ ба хонаи истиқоматиаш даромада аз он ҷо 2 адад дастбанди тиллоиро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. зарари расонидашуда 8,000 сомониро ташкил медиҳад. зимни гузаронидани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия ҷавони 27 солаи сокини ноҳияи зикригардида ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир карда шуд. оид ба ҳолати мазкур тафтишот идома дорад.